алейкум падарон, модарон, хоҳарон, бародарон ва ҳамон нафаре, ки тӯли ин солҳо моро якҷоя ҳамроҳ дастгирӣ мекарданд ва мехостум пеш аз расондани хабарҳои худ тамоми мусалмонони рӯи дунёро ба фарорасии иди Қурбон, як иди бузурги исломӣ аз самими қалб табрику таҳният бигӯям ва тансиятиву хонободӣ орзумандам ба кулли шумо мусалмонони рӯи дунё. ва аллоҳ ёрирасону мададгори ҳар яки шумо бошад дар ҳар як амали хайре ки мехоҳед ба хотири ризои аллоҳ ба анҷом расонед. хабарҳои мо ҳамин хелам бародаро, ман мехоҳам имрӯз нуқтаи хидмамонам дар ҳамин ҷои худам, ҳамин кулбачаи ғарибии мо 5 сол зиёдтар, қариби ки 6 сол мо дар як роҳи фисқу фасод, дар як роҳе ки аллоҳ ҳаром гуфт, амр кард ки дур бошед аз ин ҳаромиҳо, вале мо 5 солу 6 соли умри худро ба ҳамин роҳи куфр гузарондем ва намехоҳем фарду рӯзи қиёмат дар номаи амволи мо зиёда аз ин рӯзҳои умри мо навишта шуда бошад, гуноҳи мо зиёдтар бошад. бас будагист ба фикрам, фақат ва фақат тарси аллоҳ мара ба ҳамин чиз маҷбур кард. имону мара дига иҷозат надод мисол ки андармони ҳамхе коро бошам. хабари дуюм, канали мо маҳкам намешавад. албатта ки мо маслиҳат кардем бо нафаре ки каналам сохта мода дода буданд барои истифода, барои пешкаш намудани барномаҳои худ, ва мо дар оянда тасмим гирифтем ягон барномаҳое созем ки як зарра хайр дар онҳо вуҷуд дошта бошад, як чизи хуб барои ҷамъият, барои халқу миллат, барои мардуми тоҷик, албатта бо забони тоҷикӣ. ҳама хел ният дорем номи канал алиш мекунем, номи мисол худмам номи худмам алиш мекунем, иншааллоҳ ки ягон номи хуб мемонем ва зид нестем ва беҳад хуб мепазирем нафареро ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд дар ин роҳи хайр ва чун аввалин қадамҳои мо мешавад дар ин роҳ ва ҳарчи дархости хубе ки мисол дорем метавонем дар комментарии ҳамин видео бинависем ва нафаре ки мехоҳанд бо мо шарик бошанд ва оянда барои ҳамин канал ягон маводҳои нав тайёр кардан, барои ягон мисол чӣ хел бигӯм, як метавонанд зарраям бошад кӯмак расонанд дар корҳои мо нависанд, мо ҳатман муроҷиат мекунем ва албатта ки дӯстои нав дар кор ба мо дар анҷоми ин корҳо ва зид нестем ба бародарое ки мехоҳанд ба мо таълимот бигзаронанд дар масъалаи фарқ байни ҳарому ҳалол. ҳар касе ки дониши хубтару фаҳмиши хубтару зиёдтар дорад метавонад мисол баён муроҷиат намояд ва мо бирем рафтуомади хуб дошта бошем ва як чӣ мегам, як таълимоти нав бигирем ва аз он чизҳое ки мо бехабар будему то имрӯз хабардор бошем ва он чизҳое ки мо хабардор будему ғалат буданд онҳоро низ ислоҳ кунем. боша ҳамихе бародарои соҳиб илм, бародарое ки зиёдтар медонанд ва мехоҳанд боз таълим бидиҳанд бошанд, муроҷиат кунанд. мо албатта ки розием барои гирифтани таълим, чунки илм охир надорад ва омӯхтани илм фарз гардонида шудааст барои ҳар яки мо. ҳамихе бародаро хабарҳо репа баҳс кардем, канала дига мекунем, канал ҳамин местав номша дига мекунем, ҳама чи ҷиҳата мо як роҳи хубу дуруст ва тасмими хуб мегирем барои хизмати халқу миллат, барои хизмати ҳама он нафарое ки эҳтиёҷ ба як чизи хуб, ба як маводҳои ёрирасон дар зиндагӣ доранд. ҳамихе бародаро мақсадо ва боварӣ дорам аксарияти шумо дастгирӣ мекунем мара ва касе ки ягон гапи ғалат гуфтанияй, ягон гапи фикри безеб гуфтанияй, ҳарчи меги бародар фикри охиратехта кун,
баъд хулосата биброр ки ҳамин кориту дуруст ё не. Пурра хулосата бировардӣ, агар фикр кардӣ ки дуруст корит, баъд ҳар чизе ки мехоҳӣ дар комментарӣ бинавис. И хел беҳуда ягон гапи зиёдӣ намехоҳам. илтимос бародаро, худтона гунаҳгор накунем ба ҳақоратҳои дағалу ба гапҳои даштумои қабеҳ қатӣ. Бародарое ки мисол метавонанд ба мо як заран боша, кӯмакиқчон расонанд, дар ҳамин комментария агар муроҷиат кунед, мо ҳатман дар тамос мешем ва ҳамкорӣ мекунем. Боқӣ паноҳи ҳаматон ба Аллоҳ. Сарбаланду хонаобод бошед. бори дигар иди қурбон муборак ҳамватанон мусалмонони рӯи дунё. Зиндаву саломат бошед бори дигар.